Бачавалиам хоб нестӣ? Дар ҷои мо шав шида. Ман хиёл кардам ту хобӣ. Бардруи азиз, салом алейкум. Ҳама каса созакен, тенҷакен, корубортон маладисай. Имрӯз бардруи азиз числа 30 октябри соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 109 сомонӣ. Ҳама каса дига тинҷа нохи подписчико, ҳама каса мисол мухлисо. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшии ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем ки нархҳоро гӯш мекунӣ, харидор набошӣ, харидор мешавӣ. Ози бардруи азиз нархҳошонро гап мезанем, фақат шумо дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, ягон рӯз ҳамин канал мошина, хона ё квартира мехарем. Дар канал подписатсия кунед, ки ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایتفاقی کار اینا با گراژی تاچکا داشتن نیستن. سلام علیکم ساده بچه‌ها. اینا تازه ایدرونی کار من با شما برنامه گرفتم برادرها را کار کردن سر با هم باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم خوب هستید اینجا کار خوبه زندگی خوب کار براتون خوبه زنده باشید سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنند. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بول میکنن دوری میکنن. бардруи азиз акамон авора сар мекунем ба ҳазур ёнбош кунем то охири видеоро тамошо кунем. ранги кинои туркӣ мегзара ин видео. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восет тарафи шобика. гӯш кардесем бардруи азиз, хона дар ноҳияи восет тарафи шобика, раҳи байни восет ва кулоб дай. тарафи шобика 10 сотиқ заминай, гӯш кардесен 10 сотиқ замин, 4 дар хона ба як калидорш кардагӣ, ремонташ коробка, хеле ки дар сурат дидесен, ремонташ коробка, обусвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. мақсад обусветаш камбудӣ набудай, мақсад хонара хариди, обусвеча бардруи азиз наздикай мегзарониш. ана ҳуҷҷатош мега 100% срочна фурӯшӣ адисони азиз, срочна фурӯшӣ, срочни пулш дар кор будай ами акада. мега ки раҳи байни восева кулоб дай, гирди хона бетонш рехтагӣ, раҳи калон хеле ки гуфтем наздикай бардруи азиз, нархи хонара ана 130 000 сомонӣ мега. 130 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамешад дар рӯи экран навистагим, номерои телефонаш ватсапам дорад. бардруи азиз занг бизанем, бигӯян ки номерои канали бачаи очкидор гирифтум ба шумо арзон мекунад. бардруи азиз, як мошини фурӯшӣ ва алишира гап мезанем. бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз. Lexus RX 350 соли баромадаш 2010 дӯстони азиз. фаҳмиде на? Lexus RX 350 солаш 2010, сӯзишвориш бензин, коробкаш автомат, баллонош 70%, хадавоиш нормалния, ҳуҷҷатош то 06/12 2024 ҳуҷҷат дора бо дар бар экран нависагиам. адрес дӯстони азиз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида қарор дора ин мошин, яъне ки пешина Кӯйбеш. ана номи наваш ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ шидагиай. нархи мошина 170 000 сомонӣ мега. ба пули нақд боша мисол арзон мешава. ва соҳиби ҳамин мошин гуфтагиай ки ба квартира дар шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтарам алиш мекунем, болои су метем. марҳамат бардруи азиз, ягон кас квартираи шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтар дошта бошен, ана метонен ки ана Lexus-а бигирем, болои шумода су мета. ба пули нақд 170 000 сомон бо арзон мешава. номерои телефонаша занг бизанед, маслиҳат кунед. форат куям хеле мошинҳои арзон, квартираҳои арзона пропускат накунӣ, каналда подписатсия ки як дона лайки бепала биҷиқ. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Муминобод, қишлоқи Чиптол давдай. фаҳмидена? хона дар ноҳияи Муминобод, қишлоқи Чиптол, 8 сотиқ заминай, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо бардруи азиз коробка будай, ана овусветаш мега ҳастай, овусвет дора дар пешай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, нархи хонара бардруи азиз 200 000 сомонӣ мега.
200,000 сомонӣ хона дар ноҳияи Муминобод қишлоқи Чиптолда. маълумотша дар бар экран нависагӣ дӯстони азиз ба пули русӣ 1,816,000 рубл мешидай. номерои телефонош номерои Россия дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. оли дар ин видео квартира ҳам ҳаст. саросима нашем, видеоро то охириша тамошо кунед. бардӯи азиз, як ҳадаи шаҳри Норак ё шаҳри Душанбе квартира дар корай то 150,000 сомонира боша мехара. сумаш бардӯи азиз суми нақд 130,000 сомон дора. ҳозӣ 20,000 дигаша ҳар моҳ месупора. фаҳмидена бардӯи азиз, шаҳри Норак ё шаҳри Душанбе то 150,000 сомона квартира дар корайша 130,000 сомон нақд дора, 20,000 дигаша ҳар моҳ месупора. касе ки бардӯи азиз ҳамин ҷои гуфтагин квартира дошта бошен, срочно ҳамин акада занг бизанен. номерои телефонаш ана номерои Россияша WhatsApp ҳам дора. медонам ки бисёри бародаро дар Россия хонаи 400-500,000 дар коршон нестай. хонаи арзон дар корай. фақат гуфта будан ягонта арзон шабумон ина бардӯи азиз гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ 6 сотиқ заминай дар хона кардагӣ ремонташ миёна. соҳиби хона маълумот додагияй ки хона дар ана Ленский район, яъне ки пешина мисол Ленский район ҳозир ноҳияи Рӯдакӣ шидагияй. ана ай маркази мисол ҳамин ноҳияи Рӯдакӣ то хонара 4 километр дур будай қишлоқи Шурбулоқ навистагияй. ду хона, як кайлдор, як баня дора, 6 сотиқ замин. дар хонач хеле ки гуфтем дӯстони азиз дар сурат десен фурӯшияй срочно гуфтагияй фурӯшияй бо муомилаи хуб дора. нархеш 90,000 сомонӣ. شصت 70% ما رای رسیه تماشا میکنن میگن که کواردیروهای موندگی همش قیمته. برای هم ما ارزانو شکفته برایش ما را یافتیم. دوستان عزیز، کوارتیر فروشی قرار داره در شهر ترسونزاده. یک خانگاه کوارتیر در 7 اتاج قرار داره 38 متر کوادراتی. در شهر ترسونزاده یعنی که پیشینه نام شهرگر در 3 میکرورایونش بوده. دومی نوسترویکا کوارتیر ремонт دارد. دوستان عزیز، ремонтش مثال فاسون خشو کردگی خیلی که در انا صورت دیدین. نرخ کوارتیر را مثال ما قیمت نمیکنیم. برداری عزیز فقط برای شما را ارزانش میکنیم. فقط شما چی کنیم باید دستگیری کنید. لایک بجخین، کامنت کرد خوب بنویسین. ما ارزان مثال برای شما را کوارتیر خانه زمینی و ماشین ارزان کوفته میویم. خلاصه گپ نرخ کوارتیر را 180,000 سومانی میگه. و پولی روسی چند قمشت در روی اکران نویسگیم. زنگ بزنین، مصلحت کنین. бардори азиз, мисол чансма хона дар корай, якиҷо хона дар корай, квартира дар корай, мисол хонаи заминӣ то чансма дар корай, комментария бинависед, мо арзон ёфта дар видеои оянда рекламаш мекунем. Квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлов, як хонага дар 7 этаж қарор дорад 36 метри квадратӣ. дӯстони азиз, фаҳмидин, квартира дар шаҳри Кӯлов, як хонага 7 этаж 36 квадрат. домои пешина квартира ремонт доштай, соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки як хонага 7 этаж 36 квадрат. дӯстони азиз, нархи квартирара 175,000 сомонӣ мега. 175,000 сомонӣ. агар мисол ҳозир худат подписация кардагӣ бошӣ ку ҳозир занг мезанӣ, сразу ҳамин квартирара мехарӣ. агар подписация кардагӣ набошӣ, мумкини видеои мара 2-3 моҳ пас тамошо кунӣ. барои ҳам подписация ки мисол хонаҳои арзон мада бисёр меғелтада. дар ин видео не ки квартираҳои арзон гарани бисёр ғелтида. бардори азиз, касе ки сум дорем бихарен оштон шава. касе ки ана хона надора, худованд соҳиби хонаш кана. бардори азиз, хонаи фурӯшӣ яъне ки аниқтараш бигем, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пешина Калхозобод. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 25 метри квадратӣ. ана квартира ремонт кардагиай, ана мега ки як хонаи мисол як хонаи 3.5 ба 4 дорад. дӯстони азиз, кухни, душ, ҳамаш мисол шароитош хуб будай. харидор бошен, мисол занг бизанед, бо арзон мешава гуфтагиай. дӯстони азиз, нархи хонара 170,000 сомонӣ мега. хона дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, Калхозободи пешина. дӯстони азиз, 170,000 сомон ба пули русӣ 1,557,000 рубл мешидай. хулосаи хеле нархи навора фақат дар ами канали Савдо ТЖ мебиненда, яъне ки бачаи очкидор.
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бачаё чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки мошинҳои фурӯшии хонаҳои заминӣ квартираҳои арзонак рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд агар маъқул шуда боша барои дастгирии мо як дона лайки бепала биҷиқен. ана мақсад бардӯи азиз ин нархи навора мо ай пеши худмо намемонем. ҳамин нархи навора соҳибои хона мега ки мисол хонаи мара 170 мон, хонаи мара 90 000 мон. барои бардӯи азиз буда комментара нанависен ки ҳамаи хонаҳо қимат буд. барои бардӯи азиз мисол ҳам хонафурӯшо чанде ки мега ҳамуро мо мемонем. мисол касе ки хона дора мисол мо да менависем мега ки намиха нархаш бимон. мо бардӯи азиз ҳамуро реклама мекунем. агар шумо ҳам замин дорен, хона дорен ё квартира дорен, мисол мошин дорен, метавонед ки дар инами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем ва дар комментара бинависен ки савдотеҷе беҳтарин видео ё мисол ана касе то охири видеоро тамошо кард дар комментара рақами 5 бинависен ва мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чахчах карда тамошо карден. ва дӯстони азиз канали як бародара тавсиятон метавам касе хоҳишманден бидӯрен подписатсияш кунен ози худаш гап мезана бо то охири видеоро тамошо кардагӣ бошӣ рақами 5 бинавис. ин рақамҳо барои реклама ягон кас мисол мошин дорен, хона дорен рӯй кунен. хаяка салом алейкум. ин апай менеҷа апай iPhone 15 Pro Max ки напаҷун телефон пач ки апай нӯ замира доставка мекунем дин iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баро качествои зуршай на свети зуршай апаҷун гуфти свети на свети хадавой на свет бисо духтарва мера свет бара ина духтарако кадом тон мегиред на апай менеҷа гири фаями доставкаш ки сами апаҷун тамошо ко ина телефонот ина сурат севгазак дура апа сурат севгазак дура пачкай свети титанай свети хушрушай апаҷун на хеме қапи чихеле хеме қапи катаги мекини мегард 1,5 сомонай качествои зуршай на iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баро доставкаш бепула 25 шаҳр нави вилоят хатлон ҳамаи навр расветко шавдорен светои хушрушан дорем хеме қапи чихеле чиста неми дарпан ҳамаш меги оригинал ай кадом бига пай менеҷа кадом чиза бига 16000 сомон хаядам лекин 1,5 аксия кагем на доставка бепула на колкниш чотки апаҷун TikTok, Instagram ҳама чи гузарондагиемаш тайёр ина мегири мехири мегади растамошаш кадагием апаҷун 1500 сомон ина доставкаш бепула алишира магазин якаспун ҳамиш хуба ки телефони канатона биёрен болои штумтен iPhone 15 Pro Max оригинал овардагим Тайланд овардагим чанд ҳаму телефон овардагим алишира қарна бен магазин якаспун бадаро бошен лайкор абзани подписаться кен любой наву телефонро дорем дар панаи худо Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.